вақтеро мебинем ки бародарои мо шумо қариб ки дигар ана ҳамин ислом фақат як ҳамун номуш мондагие, дигар ҳеҷ дар ӯ одам ёфтам намешавад, несту, вале ғам ямуро мо ҳам намехӯрем ки ҳамин бародари мо аз дин дур шидагие, ҳамин бародари мо аз ислом дур шидагие, ҳамин бародари мо аллакай бандагиро фаромӯш карда. Инҳоша мақсад моҳо андешаша намекунем. Ана ҳазрат мегӯяд агар бихоҳӣ ки ҳамин андеша ҳам ҳамин ғам ҳам дар ту пайдо шавад, зеро бародаро касе ғам мехӯрад, ӯ дар ғамаш бародари азиз аҷр мегирад, подош мегирад. ман вақте фикри як дин ма кардам, фикри як бародари мусалмон ма кардам, ман дар ин андешаму ва дар ин ғамам пеши худованд савоб мегирам. ҳазрат мегӯяд агар шумо хоҳед ки ҳамин ду чиза дарёбед, яке дар забони мардум ба некӣ ёчед, дуюм ҳамун дарди дина агар эҳсос кунед, ҳаминро мегӯяд кадом вақт дар шумо пайдо мешавад. инро ба ҷуз аз суҳбати мардон натарад. марде гарди, гирди марде гарди. ана ҳаминҳоро мегӯяд шумо замоне пайдо мекунед ки шумо бо мардони худо бишинед. ӯ раҳмат кунад худо бобои мулло шарифа яке аз устодои мо буданд, ӯ мегӯ мардони худо худо набошанд, лекин зи худо ҷудо набошанд. мардони худо худо нестанд, лекин аз худо ҷудо нестанд, дар кори худоанд, дар роҳи худоанд. аз ин лиҳоз бародарои азиз, аз ин гӯем ки меҳнате ки мавлоно румӣ карданд ва барои мо шумо як таълими бисёр зебо доданд, ҳамине ки дар ин маҳфилу дар назди инҳо нишастани мо шумо бисёр муҳиме, бисёр муҳиме. афсус ин навобаста ба